Ҳолотон хубам? Чӣ ҳол дорӣ? Охи бибадбахтое гав мезанӣ. Охи паҳто як хизмат кунед дар як ҷой, дар як кӯча, дар як мусалмон. Лаънати Аллоҳ ба сар ту ки охи ман намедонам ай пушти чум ки гап зеста, як шахсое ки ба худо яташ чумчи кӯча, яташ ҳар рӯз қимор боз менад. Ман ку ба ҳеҷ кас кор надорам. Охи паҳто гав мезанӣ, дили як каса сиёҳ менӣ. Ман миннат намекунам. Не модар ба се гӯдакаш дар қади кӯча. Ман нака омадам ия бигирам ҷобаҷо кунам. Охи лаънати Аллоҳ ба сар ту ки паҳтои бадбахт нахоҳ чунин кунӣ, иқа дили одама биранҷунӣ. Ба бу як бадбахте ки то динера худаш ҷазирабод буд, бо бихези шумо хеле мана бигӣ. Ох паҳто ман гиҷо мебарам ҳамёра ина дар ин шаби? Ман ба кия мекунам? Ман ба кия карда истодам? Э лаънатиё, шахсое ки бадбахтое ки гав мезанӣ, шахсое ки ина модар дар хати кӯча, охи миннат намекунам бо ҳами. Чер модарҷон, чер бачаҷон, чиё ту кани? О, сумкоту нагирифтешун? Чӯ бо кай меёри вёра? Чо кари, бача, соз шид варамаш? Ӯ модам чӣ омаде ба иҷара? Ӯ мошини ки ҷоши? Ӯ мошини ҷоши, мошини тоҷик. Охи бар падар як хешу наълат ина миннат намекунам. Модар қати се гӯдак шидем дар қади кӯчае. Ох паданаълатҳо дар Тоҷикистон бар падаршу наълат боз ки охи имрӯз душному ҳақорат мекунад. Ёнбоша як фоидашу нест на ба худ, на ба миллат. Ин қадар душном мекунӣ айрӯи ва ё шумо мусалмон ҳастед, инсоф доред, мере апаҷона ки дар хонаи худ местем мешаваша. Паспортотонро партода ҳаракат кунем ку як карта ёфтӣ ба мана. Чӣ бигум ту? Охи бадбахт еми Рустам нависа истодӣ. Охи паданаълат, бихе биё ба пеши мана, бихе биё ба пеши мана ку ин ҳамҷа ҳами модара як ба фарзанди ҳами билет бигӣ ина та зур. Охи чӣ бигум ки охи рафти модарҷон, зиқ наша, биё, биё иншоалло. Э бачаҷон, чӣ хели ту? Хинак хӯрдӣ? Ӯ рӯз курка пурка ту харидан? Харидан. Э ина гӯдака ки хушрӯака бинӣ. Ина хушрӯака бинӣ охи. Як гап занам ба ҳаққи худо қасамай. Дар гиҷоан, дар гиҷоан ҳамун бачаҳое ки гав мезананд, дар гиҷоян ки удалӣ накунӣ комментарио ҳеҷ кас шамоншо бесан. Охи пули колия мегӣ, охи мо пули колияро дар авроҳо битим, дар қавро битим, дар кӣ битим? Ку соҳибош биёян бигиранаш охи. Як кас пешмон намеояд. Худованд ҳидоятон кунад охи. Какой пули колия, пули колия сариқа дар соҳибошан охи фалонат мекунанд, агар суми як каса мегирӣ мехӯрӣ. Шумо беақле чие ки хиёл ту паси экран хеш тавор надора. Ба бӯи фитнаи ӯ мардум нашавед, дили бачаҳоро нашканед ки дар ин рӯзои сахтӣ ина ин модара қати чӣ дар қади кӯча ина кӣ ёрдам шукара истода охи. Соат 12 шай хел дар қичоқ дар бари занед ёнбоши. Лаънати Аллоҳ ба сари ахират. Ин ака ина бобоҷон мегӯяд ту мошиники. Бачаҷон, мошиники? Охи мегӯянд ту мошиники ина. Ина ҳаққи тира хӯрда истодам? Ай чӣ бигум? Модар, ҳозир як занаки ки қати се гӯдакаш дар кӯча мондагия, фаҳмидӣ? Ин хонаи мана. Илтимос, адресҳои мана ҳеҷ кара натӣ ки мо дар ки ҷоем. Майлеш? Кадом хеш таворе замзан, адресҳои мана натӣ. Ҳозир медорӣ дар хона қати оилаи ман унҷа мести хуб, ду хонага дар унҷа. Медорем мести, мо ҳозир ки бобои лангарӣ омадаест, бо ба сари як занака дигар рафтаестем, хуб? Хоҳарҷон, ҳеҷ чиз зиқ наши, ҳамаш хуб мешавад. Ҳи гӯдака ки бидорем аим наша. Охи ина чӣ ту бигум? Чӣ бигум э? Суми масҷид дар хонаи очаи ту ба хоҳарта қелинг бурдам. Қелинг чӣ мегӯянд? Биё ки додарҷон. О ҳамсоён паҳтан апаҷон хуб. Не, не дар ум мегум, дар ум пади хуно Хорошовскан чен гумгум инам бача мин якин мисола медава ҳар рӯз ба сар ман ям лиса овардаесам. Ҳам дурмадан ужин кардагӣ? Мақсад бихӯри, шикамакҳоро сер куневу чиз кунӣ. Оста оста мебурем, ки дар бало назанем. Инамонам та показухам, инам шумо бисӯзед. Инами коро показухам, хуб? Ҳай, лаънати Аллоҳ ба сар ту, ки чӣ бигӯм, ки нагуфтанам беҳтар. Шумо ба қадри олимон нарасидед, ба қадри одамои бузург нарасидед. Акол ба қадри мани почаканда мерасед шумо. Фаҳмидӣ? Эй ҷони ширине. Оста, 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 тап тап. Оста, оста, бачаҷон. Барфо бад мерезам. Ба он хотир ҳеҷ гап надорад. Чизе мегуфтам марду мардаки. Як модар ба се кӯдак. Ҳеҷ гап надорад. Сабр кунед шумо, ҳоли иншааллоҳ. Худованд дарди сартон набинам. Ягон мушкилитон набинам. Чизе менависӣ, бинависӣ. Агар корот ба хотири Худо бошад. Биё. Оста бидурӣ. Оста, оста бидурӣ. Биё, апа. Биё, бигзарӣ. Биё, апа, бигзарӣ. Апа, биё. Шкодаи падарат паат яхма. Ман сабурам, ман айқа сахтиёша гузаштам. Аз чойи шумо гишта набошам накунам. Апаҷон, гузарӣ. Ҳеҷ чизе наша, иншоаллоҳ. Худованд басандаи моро. Апаҷон, ҳамун паспортото вақт сурат ки ҳеҷ ка нест, оста. Чӣ мега? Э, шуро мемон, бара, бара, хоҳарҷон. Дар шуҳар ки ба ман занг мезанам. Хуб. Хуб, дӯстони азиз, хуб нависе, акина ман ин модара дар хона мондам, гап зане хуб. Охи ман як чиза намефаҳмам, дӯстон. Ман ба ягон кас ответ наметиҳем. Барое ки просто ҳамон шахсое ки ай пушти мо ранги шағол мешинанд, гап мезананд, ҳамоё чун киян? Ҳамин қашамона бигем. Ба ҳамон хотир ҳар чӣ кардем, ба хотири Худо кардем. Соқ саломат. Ин занак як мардак мегираш, ду кӯдак меёва, талоқш мекуна, бо як бачаи дига мегира, бо шикамша дам мекуна, бо талоқш мекуна. Яъне ки ин занак бо ду кӯдакаш дар кӯча мемонад, ба хотире ки ҳайш мекунанд. Фаҳмидӣ? Ина мо хати бобои лангарӣ бо миннат намекунам. Бо ба хизмат, ба хизмати халқ омадем. Не ки шумо чизе мегӯ, гуфтам бигирем. Худованд ҳама моро барои ёфт. Шукр бобош. Бисмилла. Мо эфир даем. Я занак ба се кӯдак дам мондамаш, бурмадам. Ҳар ки дӯстам. О, 400 чанд касам бо ҳаромхор гуфтесан. Э, биган охи, ҳаромхор. Гуфтесан. Ҳа? Гуфтесан. Э, биган охи. Немо даем шаби мерем, ҳаром мехӯрем ё ховрон. Я омти ба худ сухнам ташнагия. Ба. Раҳмат. Чай. Субҳоналлоҳ. Бараку. Суҳбат кунем. Мара субтар кун. Так, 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 так. Ё, бисмилла. Субҳон Алло. Бародаро, шумо чӣ гуфтестен? Як бадбахти худозадаи мегӯй, гугӯй лангарин. Ба худо, ман мардакӣ шуморо надидестам дар ҷое да мардакитона шумо медонен. Субҳон Алло, ман намедонам, шумо киҷо қати фикр кестен, барои чӣ гапҳоро гуфтестен. Алло шоҳида, ман мардакӣ шуморо надидестам баъзета. Брат, як дамит мувозина. Дима, тай номат маълум аст, ту дар ҳаёт кӣ. Вообще,